корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии шаҳри ҳисор ки асосан бо тавсияи олимони донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур кишт ва парвариши тухми зироатҳои таҷрибавиро ба роҳ мемонад, бо омодагии ҳамаҷониба кишти парвариши пахтаро оғоз намуда муташаккилона ҷараён дорад. дар маъракаи кишти пунбадона олимони донишгоҳ низ иштирок намуда якчанд намудҳои тухмиро барои таҷриба пешниҳод намуданд. мутахассисон баронанд ки истифодаи таҷрибаи пешқадами соҳа, навъҳои тухмиҳои серосил, технологияи муосири парвариши зироатҳо асоси пешравиҳои хоҷагидорон мегардад. нави пахтаи кишкардаи хоҷагии мо умуман мутобиқ ба шаҳри ҳисор мебошад ки ин нави дӯстӣ мебошад ва албатта ба ёрдами раёсати кишоварзи шаҳри ҳисор ва донишгоҳи аграрии тоҷикистон ки ҳамин навъҳо дар қитъаи мо дар шаҳри ҳисор нави дӯстӣ киш намудем. мо кӯшиш менамоем ки сари вақт кишти зироатҳоро ба анҷом расонем ва ба ҳосили баланд ҷамъоварӣ намоем. рафти агротехникаи хоҷагиро мо пурзур намуда кӯшиш мекунем ки ҳосили кишти зироатҳои гузарондаро ва инчунин пахтаро ба фоизи баланд ҷамъоварӣ кунем. заҳматкашони ин хоҷагӣ азми он доранд ки нишондиҳандаҳои истеҳсолиро дар соли 2020 ба маротиб зиёд намоянд. бояд гуфт ки дар майдонҳои кишти пахта парвариши тухмиҳои навъи ҳисор, хуҷанд, дӯстӣ, ҳулбук ва навъҳои таҷрибавӣ ки аз тарафи олимони донишгоҳи аграрии тоҷикистон пешниҳод шудааст ба роҳ монда мешавад. кишти пунбадона дар хоҷагии дзержинскии шаҳри ҳисор низ муташаккилона ҷараён дорад. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор дар минтақа бо деҳқонон суҳбатҳо гузаронида барои гирифтани ҳосили хуб ба онҳо маслиҳатҳо медиҳанд. то ба имрӯз хоҷагии мо дар майдони 160 гектар кишти пунбадона гузаронидем ки аксарияти қитъаҳое ки кишти пунбадона гузаронида шудааст ҳамаи онҳо навъҳои офаридаи институти зироаткорӣ мебошад ки асосан навъҳои ҳисор ва навъҳои дӯстӣ кишт мекунем. хоҷагии мо нисбати соли гузашта имсол кишти пахтаро 10 гектар зиёд кардааст ки то ба имрӯз 160 гектар кишт карда шудааст ва мо мақсад дорем ки дар рӯзҳои наздик боқимондаи онро кишт карда ба охир расонем. мо ба нақша гирифтаем ки мин баъд корҳои агротехникиро хуб ба роҳ монда ҳосили дилхоҳ ба даст биёрем. зиёд шудани майдони кишти пахта барои пайдо шудани ҷойи кори мавсимӣ барои сокинони деҳот мусоидат намуд. аҳли заҳмати хоҷагиҳои хурду миёнаи шаҳри ҳисор дар назди худ танҳо як мақсад доранд: мавсими имсоларо бо нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ ҷамъбаст намудан ва ғанӣ гардондани бозори дохилии мамлакат мебошад.